гардиши савдои хориҷии тоҷикистон барои рушди иқтисодиёти кишвар аҳамияти калон дошта, динамикаи он ба бунёду инкишофи корхонаҳои истеҳсолии соҳаи саноату кишоварзӣ, вазъи бозори ҷаҳонии молу маҳсулоти гуногун, муносибатҳои сиёсию иқтисодии ҷумҳурӣ бо шарикони тиҷоратии хориҷӣ ва дигар омилҳо алоқаманд мебошад. бо зикри ин матлаб зимни нишасти матбуотӣ Баҳриддин Сироҷиддинзода, директори агентии содирот, иттилоъ дод ки дар нимсолаи аввали соли равон Тоҷикистон бо 102 мамлакат, аз ҷумла бо 10 кишвари иттиҳоди давлатҳои мустақил ва 92 мамлакати хориҷи дур муносибати савдои хориҷиро ба роҳ монда ба 47 давлат маҳсулот содирот кард. дар давраи ҳисоботӣ гардиши савдои хориҷӣ беш аз 3 миллиарду 415 миллион доллари амрикоиро ташкил дод. чуноне иттилоъ доданд, аз ҷумҳурӣ ба маблағи 678,6 миллион доллар маҳсулот содирот гардид. тибқи маълумоти оморӣ ба хориҷ ба маблағи 24 миллиону 149 ҳазор доллар маҳсулоти кишоварзӣ фурӯхта шуд. аз ҷумла меваи хушк, зардолу, ангур, олуболу, гелос, тарбуз, марминҷон, тут, тухмиҳои сабзавот, қаламфур, асал ва ғайра. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки ҳиссаи зиёди содироти сабзавот, мева ва меваи хушк ба Қазоқистон, Русия, Покистон, Ироқ, Туркия, Ӯзбекистон, Беларус, Украина, Афғонистон, Олмон, Чин, Озарбойҷон, Полша, Амурати Муттаҳидаи Араб, Литва ва Корея рост меояд. Баҳриддин Сироҷиддинзода иброз дошт ки бо мақсади баланд бардоштани малакаи соҳибкорон дар самти омода намудани нақшаҳои пешбурди фаъолият ва содироти маҳсулот, маркетинг ва логистика аз ҷониби агентӣ дар ҳамкорӣ бо созмонҳои байналмилалӣ тадбирҳои зарурӣ андешида шуда истодаанд. аз ҷумла баҳри таъсиси мактаби содирот корҳои ташкилӣ оғоз ёфта, дар ин самт татбиқи тадбирҳои зарурӣ идома дорад. бисёр содироткунандагони мо таҷрибаи паст доранд ки ин барои баланд бардоштани мақоми содиротии давлатамон як таъсири манфӣ мерасонад. яъне ки онҳо намедонанд ки кадом ҳуҷҷатҳо дар кор аст барои содирот кардан, чӣ хел басту банд кардан дар кор, кадом давлат кадом намуд талаботҳо доранд оиди харид кардан ё ин маҳсулот. барои ҳамин мо ният дорем ки ба маблағи муайяне ҷудо шудааст барои ташкил кардани мактаби содирот, ки касе ки хоҳиш дорад ройгон дар ин мактаб метавонад омада як курси муайянеро гузарад ва чӣ хел содирот кардани маҳсулотро ёд гиранд. мақсади мо ҳам барои ташкил кардани ин мақсади содирот он аст ки барои баланд бардоштани мақоми содиротӣ бо мақсади фароҳам овардани фазои мусоиди содиротӣ тавассути мусоидат ба тиҷорат ва ҳамоҳангсозии заминаи меъёрии рушди содирот дар вилояти Хатлон бунёд намудани марказҳои тақсимоти яклухти маҳсулоти кишоварзӣ ба нақша гирифта шудааст, ки дар оянда ба пешрафти иқтидори содиротии ҷумҳурӣ мусоидат менамояд. Кароматулло Атто, Зайнулобидин Азимов, махсус барои YouTube канали Ҷумҳурият.